ассалому алайкум бародарои азиз. Мошини фурӯшӣ дар шаҳри Москва. Opel Astra G соли 2000 бензин, мотори 1.8-16 дар ҳолати хуб қарор дорад. Нархаш 150 000 рубл мебошад. Бо савдо мешавад дар пеши мошин. Худи мошин дар назди метро Люблина, шаҳри Москва қарор дорад. Рақамҳои телефон 892 00 15 02 80. аз номи канали мо гап занед ва шумо скидка мешавад. Ассалому алайкум бародари азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Ва пеш аз саршавии навор ҳатман лайк, подписка ва зарболаша зери видеоро пахш кунед. Хонаи навбатӣ сехонага 190 метри квадратӣ 11 мошина назди поликлиникаи 14. Ҳуҷраи ин хона спаль. خانه با تمام چیز و اشیاش فروخته می شود. اینجا یکم حمام و حاجت خانه. اینجا دویم حجره. خانه یورو ремонт. нархаш 980 000 сомон, یعنی که 90,000 دلار. اینجا خیلی تیرسته داره. اینجا دیم حمام و حاجتخانه. اینجا детский. اینجا آشخانه می باشد. اینجا تراس همین خانه باشد بارداره. این خانه پنت‌هاوس. این باردار عزیز در نزد پلیکلینیکای 14. اگر خانه با شما پسند آید با رقم های 919 98 88 زنگ زنید با سودا می شود. این باردار خریدم.
Я бори дига хотиррасон мекунем. Се хонага 190 квадратный метр, 11 мошина, пентхаус, евроремонт. Ба рақамҳои 09 98 888 занг занед, боз савдо мешавад. Агар шумо хоҳиши реклама доред, ба рақамҳои 907 14 55 15 занг занед, масъалаи рекламаро мебинед. ассалому алайкум бародаро. хотиррасон мекунем ки домтиҷаи саҳифаи худро дар инстаграм дорад. дар саҳифаи инстаграми худ мо маълумоти пурраро оиди ҳар як хона пешниҳод мекунем. марҳамат дар оида обуна шавед. ссилкаи инстаграм дар описания ва дар комментарияи видео.